салом ҳамватанони азиз, мо бо ҳамроҳии Санҷар Медиа имшон дар тарабхонаи Шоҳон як тӯи бошукӯҳ гузаронидем. Мо барои навхонадорон хушбахтиҳои зиёд орзу мекунем ва ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам дӯстони азиз ки хо дар Амрико, дар Европа, дар Россия, дар тамоми ҷаҳон бошед, дар куҷое ки набошед, агар тӯю маърака кунед, мо дар хизмати шумо ҳастем. рақамҳои телефони мо дар экранҳои шумо аст. бо ҳамроҳи Санҷар Медиа ва бо ҳамроҳи Акрам Шарифов бошед. мо дар хизмати шумо азизон. То вохӯрӣ. шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? агар тӯю маърака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маъракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маъракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад.